Холиқов Бахтиёр, раиси Кумитаи иттифоқи касбии кормандони маорифи шаҳри Панҷакин. Барои таътили тобистона омодагиҳо дар шӯъбаи маориф рафта истодааст. Мо аз фароғатгоҳи бисолигии Истиқлолият роҳхат ва инчунин аз фароғатгоҳи Чиларча роҳхатҳо дорем. роҳхатҳои фароғатгоҳи бисолигии Истиқлолият 75 тонна ба мо дастрас шудааст, ки мо онҳоро аркои муассисаҳои таълимӣ тақсим карда додем. Фароғатгоҳи Чиларча бошад, ҳоло омодагӣ рафта истодааст. То 20 июни соли равон мо омодагиҳоро ба охир расонида ва тақсим намудани роҳхатҳо ба оғоз менамоем. Дар фароғатгоҳи Чиларча дар айни замон ҳамаи корҳои таъмирӣ ба итмом расидааст. қисми тозакунии гирду атрофи фароғатгоҳ, тоза намудани гирду атрофи ҳафзи шиноварӣ ва инчунин ошхона идома дорад. Аз 20 июни соли равон қабул намудани хонандагонро ба фароғатгоҳи Чиларча оғоз менамоем. Боварии комил дорам, ки таътили тобистонии бачагон, яъне тобистон 2021 дар Панҷакен бо як сатҳу шукӯҳи баланд мегузарад.